Пам-пам. Салом дӯстони азиз, мо имрӯз дар бораи муҳоҷирон дар Русия, патент ва дигар хабарҳо суҳбат мекунем. Ҳолати муҳоҷирони Русия хело ҳам мушкил аст. Зиёда аз 40 000 нафар гирифтори ин беморӣ шуданд. Дар ҳама шаҳрҳо карантин эълон карданд. Дар шаҳри Москва бошад бе пропуск аз хона дур рафтан маън аст ва афсӯс ки бисёри ҳамватанонамон дар ҳамон ҷоянд. Ними халқе ки ба Тоҷикистон омаданӣ буданд, чандин рӯз дар фурудгоҳ монданд. Рейс отмена шуд ва рӯз то рӯз аз он ҷо ҳам пеш карданд. Пули чиптаро надоданд. Дигарон бошанд ҳама бекор. Аз беаҳамиятиву ночорагӣ афсӯс ки зиёда аз 100 нафари тоҷик бемор шуданд. Бисёрашон дар беморхонаанд ва якчанд нафари дигар ба ҳалокат расиданд. No, God! No, God, please, no! No! Innan kallan توسعه شروع شغلك بقى صار من تبوات والله انا خلاص كشي بليزيان بحال بليزيان في مخلوق مخلوق дар шаҳри Санкт-Петербург бошад 35 беморро бо 154 нафари дигар дар хобгоҳашон маҳкам карда дар сатҳи назорати милисаву амон мондаанд, лекин ба онҳо то ҳол ёрӣ нарасониданд. Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия! бисёрии ин беморон ронандаи таксиву фурӯшанда дар бозор буданд. Барои ҳамин бо эҳтиёт бошед, ба тозагӣ риоя кунед, ин шӯхӣ нест. Азбаски муҳоҷирон бекоранд, онҳо мегӯянд ки пули зиёдатӣ нест барои патент. Раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия пешниҳод кард ки патент то 3 моҳ манъ шавад, барои он ки муҳоҷирон аз пушти карантин бекоранд ва ба ватан баргашта наметавонанд. Лекин тасдиқи ин қарор набаромада буд, барои он ки давлат то 60 миллиард рубл зарар медид. Вале рӯзи 18 апрел президенти Русия қонуни наве ки муҳоҷиронро аз патент то 3 моҳ озод мекард қабул кард. Вот это поворот! Если вы 15 марта находились на территории России законно, то как бы следующий день, это 16 июня, вот эти 3 месяца действует приостановление. Пам-пам. Дар интернет наворҳое биромаданд ки ба гуфти онҳо тоҷикон ба дуздӣ даст заданд. Лекин тасдиқи расмӣ нест ки онҳо тоҷиканд. Танҳо ба гуфти одамон аз рӯяшон шинохтанд тоҷик буданашонро. Да что ты, черт побери, такое несешь? Пам-пам. дар ҳамин вақти мушкил бародарони тоҷику ва дигар давлатҳо зиёда аз 6000 муҳоҷирону оилаву донишҷӯро бо хӯрока таъмин карданд ва зиёда аз 2 миллион рубл ҷамъ карда доданд. Это лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире. Лучшая работа в мире! ва боз як хабари хуши дигар барои муҳоҷирон. Курси рубл ба боло буромада истодааст.